Yeah. MC Shuri Эда в истории як бародари дигара пеши назари халқ овард Ҳусниддин Нодира Yo Ғами ту маро кард хазон Дарди ту мара кард харон Рӯзе мешави фаромӯш Дигареро гирам орзу мекардемо ман мекардам орзу ки дар бари ту бошам ту боши қати худам дасти ту дар дастам хобу мебуд рӯи зону мегуфтум ҷидо намешан то вақте дар бадан ҳаст ҷонат нигоҳ ки ишқи ман имрӯз ки ҷову ту ки ҷо ман ғарибиву тура гумшидагай сар ҳиҷобуд ки ҷоши рӯзои ширини хандаи базебуд кашиданай сарумол тау духтараки румол се дугонат зая буд бурд ё худут кардиш интихоб боре фикр накарди ки касе астуд интизор ман да вадаи холи уҷа хати дига мардастон варам стройка кор падару налад ҳайфи ишқи пок ҳайфи дӯст дорим ҳайф шиди қасоб дӯст доштани ма уждат кардани беҷавоб боре фикр карди ҷои ма дадо дард ғалтаи ҳолура дида дарди мара бадиш мекунӣ қасоб ғами ту маро кард хазон дарди ту мара кард харон рӯзе мешави фаромӯш дигареро гирам ки ман ҳақиқатан дӯст доштум бахшидум ҳаёт ман якум бор кайё шиқ шидум валло ҳамаш да ёд май боре фарзанди падару до шиқ шава бода касе ҳоли ӯра дида мара ёд мекунӣ мегӯй ки касе мара ман михе дӯст медошам михе дард мекашид бад бугӯй ки ман партофтум ау бошад давид бад мара ёд кунӣ вояй сар бурой ба кофту ковум занг бизанӣ телам хомӯш ман дар дига қучоқум ёд кунӣ фарёд кунӣ бугӯй ки биё бетоқатум бад ман бестум дару паруд нигоҳ карда бихандум бугум ки чӣ ба у вақт неви имрӯз мекуним ёд бугум чӣ ба да вақташ неви имрӯз мекуним фарёд бояд аму вақт пастим да ту мегирифти даст ма чӣ ба имрӯз миёй ту наё аку ман хушбахтум бояд аму вақт дар корот мешидум намерафти имрӯз нихуя миёй чӣ ба мести брат далши ғами ту маро кард хазон дарди ту мара кард харон рӯзе мешави фаромӯш дигареро гирам Yeah. MC Shuri